Насаде чаморна гуфтумад нара хамнайли ва хамажун катима сит паради хуёви бляд мертана дида ошиқичат нихуя себе блядь кананати қатинче тагы торкулубы пацания пешит гомадара пацана саша гаранка иша хунаш бира саткини накини ҷонум гомиёи пешима ёд мекини ҳамараву ҳамдӯстдорима нара нара гуфтум буд пушаймон лекинам нуво нара мара то қанамон дар байни ноодаму ҳаррӯз таги танаи мардам ба эй ҳоли зорум мега нағзид намебинам ма мегум дӯстат медорум то кая давом бутума то охирон нафаса то кая жиддат кунум рост пестумда таидумуд ма айтуву ай ишқи ҳаромуд ҳикоят менум назди худо мерам айти шикоят менум мезолим кӯдак будум ром будум дар чашми ту ором мешидум ҳар вақте дар чашмот нигоҳ мекардам нара гуфтум ту рафти пешай нигоҳ нафти даҳу чое ки барои ма ба дастҳои худат канди агар фаҳмидинам чанд қатира ёд карда валло ай набудана дар пешуна изо мекашидаст ба кори хато задум раво дидум худкашида то ҷое ки қариб 6 бор буридум венара ма ба хана нақл мекунам тамоми зиндагима зиндагие ки ҳар як секундаш ба гиря гузашта кӯдак будум 7 сола 11 сола пирум карда боварам кунем ба худо зиндагим дилгирум карда лаънат ба у чашмои кӯрашидак тера дидак лаънат ба у диле мегум надида ошиқи чидак